Алейкум дӯстон, бисёри подписчикҳо ва клиентҳо менависанд дар WhatsApp чихе магазини шумо биёем ё дар комментария нависанд дар YouTube чихе магазини шумо биёем. Боз прямо шумо да гап мезанед ки чихе омадан бар магазини мо, магазини Риафон. Метро Бутырский вахти чорум, торговый центр Зелёный, магазини Риафон. Дар торговый центр дар омадан чорум павилёна ҳозир ҳамаша ба шумо пурраги қатъига мезанем ва нархномои магазини Риафона шумо да гап мезанем. Ирӯз бошад сана 10 августа ва санаи 10 августа шуморо ба пурраги подробни мефаҳмонем чанд симия чӣ телефон аст ва чӣ гуфтанем то охирша видеоро тамошо кинем ки ба қизиқ шавад. Пеша видео илтимос мекунем ки дар видео ҳатта лайк монем, дар комментария ягон телефони зурта навист ки арзонаш кинем барои худ. Ва пагнали рафтем. Чорум павилён магазини Риафон. Дар ин магазини Риафон шумо чӣ ёфта метавонед? Именно телефонҳо ҳастанд, моделҳои наушқати, машинкаҳои универсални ҳастанд барои мӯи сарпас кардан, кантовка кардан ва наушникҳо ай ҳамаш ҳастанд компанияи Миво ва соатҳо пашти любой намуди аксессуарҳо қат телефонҳо ҳастанд. Бемалол метавонед муроҷиат кинед ва иҷа бошад дар км витина ҳама чи калонка задаги наушник, короче чихол, пихол любой чи ҳастанд. Барои мошинтонам калонка ҳастанд. Биё дыр бидроимака. Дар ҷа бошад бачаҳо ҳастанд хизмат мекунанд. Машинкаҳо универсални гуфтанамонад айс ҳаста барои кантовка мӯи сарпас кардан, айс бошад наушникҳо, наушникҳои Marshall, Mivo, короче ай 1500 рубл сар мешавад наушникҳо, заираташон ай 1500 рубл сар мешавад ва заираташон бошад 15-20 соат мебарад, қати кейсшон ята худаш бошад 4 соат мебарад. Ва айс бошад барои мошино калонка, магнитофонҳо, видеорегистратор, ай боло бошад калонка, проектор, калонко, очко. Ва иҷада бошад Real Avia, компания Real Avia ва любой ҷо шумо да билет гирифта равон мекунад. Дар WhatsApp-ош менависед, дар рӯи экрандаги номеро да алоқа меброед. Дар WhatsApp-ош менависед номер, ами сурати паспорта равонаш мекунӣ, худа ҳолни ба пурраги равон мекунад, ба ки ҷо хоҳӣ билет гирифта мегира метанто. Ва иҷа бошад ҳозир шумо да нархномои телефонҳоро гузашта мегзарем. Биё худам бигирам, сёнкаш кунам. Ва иҷада бошад якум витрина бошад Samsung мешавад дар магазин. Samsung A05 памяти 4/64 тага оперативка 4900 рублай. Samsung A05 ранги кабуд сиёҳш аст, тёмнасини. И бошад ранги сабзиш 10000 рубл. Ва A05s аст, памяти 4/128 тага 11500 рубл. Samsung A15 бошад нархҳои ҳозирашон бошад 12500 рубл. Процессори ё бошад MediaTek Helio G99 ва ёра бошад абзорашон ба пурраги дар канал остоста рафтан мегирад, абзор карда меремшон. Рангҳои зардш аст, сиёҳш дидан алишка тамом шуда, сафед кабуд мешавад, 4 расветка. Иш бошад памяти 856, иш бошад интернетш 5G кор мекунад. Ай и кабуд топ ранги вай чи нест, и матвита. Ва тёмнасини вайш бошад пай дастат мемонда. Ай бошад оперативка 856 16000 рублай. ҷа бошад Samsung A25 6/128 ай 17000 рубл сар мешавад, ранги тёмнасини кабуд ва иҷа бошад зардш аст. A25 памяти 856 20500 рубл. Samsung A35 памяти 828 тага тёмнасини 24990 рубл. Ранги A35 5G 828 тага бошад 24990 рубл. Сиёҳу сафед аст. Ва я бошад дар дарёв кор мекунад Samsung A35. ҷа бошад Samsung A35 памяти 856 тага бошад 26990 рубл. Ранги сиёҳш тёмнасини. Ва иҷа бошад Samsung A55 аст, 6/128 тага 27000 рубл. Ва ранги лаймш тока мондагай ва боши ба фикр намешавад, як дона мондагай. Ва иҷа бошад Samsung A55 памяти 8/128 тага 29990 рубл. Samsung A55 8/156 33000 рубл. Ранги фиолетови, ранги сафед, ранги тёмнасини ҳам мешавад памяти 8/156 тага. Ай боло бошад iPhone бошад дар Telegram мешавад. Нархномаҳошон метавонед па ссилка бигзаред. Дар ссилка дар описани ссилкаи Telegram канал мона мемонед. Бигзаред, нархномаҳои ҳама телефонҳо ҳастанд дар Telegram канал мо. Ва иҷада бошад Realme Note 50 памяти 64 тага 7000 рубл.
Oppo A58 ҳамихи дизайн дорад 628 така 12000 рубл. Oppo A58 628 12000 рубл ранги сиёҳош. Realme S55 памяти 628 така 13500 рубл ҳамихи дизайнҳо дорад. Дизайнҳошро шумо тамошо кардан мегиред ва нархоша мавоз бошад подробно гуфта рафтан мегирем. Realme S51 памяти 428 така 1990 рубл. Samsung Realme S51 памяти 428 така 1990 рубл ранги сиёҳош ва Realme S65 памяти 628 така бошад 13500 рубл ва Realme S67 памяти 856 така 15990 рубл. ва иҷа бошад Redmi A3 телефонҳои ҳама буҷетни арзон бошад ҳамён. Redmi A3 памяти 64 така 7000 рубл ранги кабуд сиёҳ сафед сабз ҳама расветкаҳош ҳастанд. ва иҷа бошад телефони Itel A70 рангои кабудаш зардаш сабзаш любой расветкаш омад се светка ва сиёҳ оварда будем ки ва ё тамом шудаган уже дига намешавад дозираш дан ва зард кабуд сабз ҳар се свет шаста метавонед заказ кунед. Redmi 12 памяти 428 така 11500 рубл. боз бошад ами телефонҳое ки хадавои рафтаистен ҳозир телефонҳои Itel телефонҳои Redmi ва я бошад Redmi 12 856 дар наличка тамом шуда 13500 рубл любой расветкаш аст сери кабуд ва сиёҳ мешавад. ва ҷа бошад Poco S65 ранги пахош монанди Redmi 13 856 така 13000 рубл ва памяти Poco S65 бошад 628 така 10500 рубл. ва ҷа бошад Redmi Note 12S памяти 628 така 17000 рубл ранги сабз кабуд ва сиёҳи ҷар бошад 856 така бошад 18500 рубл мешавад се расветка аст. Redmi Note 13 памяти 828 17000 рубл кабуду сабз ва 828 така иран 856 такаш бошад 18000 рубл 1000 рубл қиматтарак. Poco M6 Pro бошад ё моделои нав 856 20000 рубл шудага памяти 856 ва телефонҳои игровой иш бошад Redmi Note 13 Pro памяти 856 22500 рубл шудага ва Poco X6 5G Pro бошад 856 така 27000 рубл 27000 рубл памяти 856 ва 12 ва 512 такаш бошад нархаш ҳозир 32000 рубл шудага. ва иҷа бошад телефонҳои ҳама буҷетни арзон барои WhatsApp, YouTube, Telegram истифода бурдантон мешавад. Телефонҳои инои A63 6000 рублай расветка кабуду сиёҳ. ва иҷа бошад инои Note 12 памяти 428 така бошад 7500 рубл ҳамхи как iPhone монанд корпус доранд. Infinix Smart 7 памяти 364 така 7500 рубл ва Infinix Note Chill i 428 така 10500 рублай. ва иҷа бошад Infinix Note C Pro 856 така 18500 рубл. NFC поддержка мекунад. JBL колонка дорад. ҳама мада маъқул мешудагеш JBL колонка дорад ва 68 ватта турбо зарядка дорад. ҷада бошад телефони Tecno Spark Go телефонҳои Tecno Spark Go ҳама арзонш бошад. ами Tecno Spark Go 2024 ва памяти 64 така 7500 рублай. кадри коробкаҳоши Tecno бошад. ҳозир ҳама чи мисол дорад толка соҳиб надорад мегану даруш пленка чехоли хиша прозрачный и блоки хиша дорад 10 ватта. ранги сабз аст 23 памяти 428 така 9500 рубл. Tecno Spark 428 така 9500 рубл. ва иҷа бошад ишам бошад 428 така 9500 рубл. иҷа бошад телефони Tecno Spark 28 така 11500 рубл бо дизайни камтар дигаи крутой метавад. ва иш бошад ранги сафедаш. Tecno Spark 20 Pro Plus дар расветка сафед ва сабз аст 18500 рубл. Infinix Zero C 856 така 19500 рубл. ва аввалнои экран дорад Infinix Zero C 108 мегапиксел камера дорад. иҷа бошад телефонҳои игравои камера бозӣ карда мешавад. телефони Neo 6 Power 828 така 16000 рублай. Honor X 8B 828 така 18000 рубл. Tecno Camon C 856 така 18500 рублай ба ранги сиёҳу сабз ва кабуд.
ё пайдаст наёмад матвиян ва бошад телефони Tecno Power 6 оперативаи 12 ба 256 тага 25000 рубл шудага метавонед бемалол заказ кунед дар магазини Риафон любой намуд телефонҳо ҳаста дар WhatsApp ба пурагӣ нависен шумо дар ҳозир дар витрина кадомиш дар наличка буд шумо дар гуфтум агар ки ба подробни фаҳмидан хоҳед дар ин тараф бошад телеграм канали мо мешавад мегзарем мебинед нархномаи ҳама телефонҳоро ва агар бо ягон чиз дар кор бошад барои муроҷиат номеро дар рӯи экран